Анушум гуфтам, ин ануш намешавад. Анушервонуш кунем гуфтам, бо камтарак бо шояд маззадор шавад, бо тари ануши холӣ хати. Худованд баракатш диҳад, ки ин бегаи қори бечо занг мезад, ки ҳамин хел темайлаш ҳамин рӯза интихоб мекунем, рӯзи холигимонай. Хай, Худои меҳрубон бо фурсат доду имрӯз дар ҳамин нишаст ҳамамон ҳузур дорем, иштирок дорем. Худованда бисёр ташаккур мекунем ва бисёр сипосгузорӣ мекунем, ки аҳёнан ҳамин хел нишастҳо дар байни мо шумо мешавад. Худои меҳрубон ин эҳсонҳову ин тараддудҳои хеле зиёде, ки додари мо Анушервон карданд, Аллоҳ ҳам дастгири дунёву ҳам дастгири охиратшон кунад. Гузаштагоншона Худо раҳмату мағфират кунад. Аҳли хонаводаро Худои меҳрубон боз ҳам майлҳошона, хоҳишҳошона, муҳаббатҳошона ба сӯи дини Худо боз зиёд гардонад. Ягон сахтиҳову мушкилотҳое ки дошта бошанд, Худованд бо фазлу карамаш бо бартараф кунад. Хубиҳову некиҳоро ҳамеша Худованд дар ин хонадон нозил кунад. Бародарои азиз ва гиромӣ, ман як ҳадиси паямбармона иншоалло барои шумо маъно мекунем ва аз Худованд фақат ва фақат дар зеҳнам бугум, дар қалбам бугум, ҳамин доим як фикре мегзарад, ки э кош баъди гӯш кардани ҳар як ҳадис ё ояте Худованд бар аҳли ин ҷамъияти мо тавфиқи амал карданашо насиб кунад. Зеро, бародарои азиз, аз маҳфиле ки агар мо шумо дасти холӣ берун, мақсад фақат як ширкат кардан, як нишастани холӣ бошад ва ҳеҷ мақсад ягон маълумоте аз ин дарун мо шумо нагирем, ин лаҳзаҳои нишастагӣ мо шумо фақат ин қадар манфиат мегирем, ки ҳамин шикамомон сер шид, тамом. Дигар ҷиҳати маънавиёташ, ҷиҳате ки бигем аз тарафи аҷру савобаш, ака дигар ҳисоби маҳрум шидем да. Аз ин лиҳоз аз Худованд хоҳишмонам ҳамине, ки тавфиқи бо ҳам гӯш карданмон бутав, ҳам тавфиқи пойбанд шиданша насиб кунам. Бародарои азиз, ровии ин ҳадис Ибни Ҳумайда мегӯяд: ан Ибни Ҳумайд разияллоҳу ан қулту я Расулаллоҳи аллимни дуоан. Пеши мега ин офтоби дурахшон, пеши ин паямбари ширинкалом, пеши ин нафаре ки ҳамаи вуҷудаш пурай раҳм буд, пеши нафаре ки на забонаш, на дасташ касеро озор намедод, наздаш мега омадум, гуфтум: ҳазрат, гуфтум, аллимни дуоат, мехоҳам ки аз забони ту як таълими дуо бигирам, ман як таълим ку, ки як дуом нишон бидиҳӣ, ман ин дуоро мақсад пайваста кунам. Қола қул аллоҳума инни аъузу бика мин шарри самъи ва мин шарри басари ва мин шарри лисани ва мин шарри қалби ва мин шарри мани. Равоҳу Абу Довуд ва Тирмизӣ ва қола ҳадисун ҳасан. Бародарои азиз ва гиромӣ, мегӯяд ҳазрат гуфт ки халас бисёр як хоҳиши нек, бисёр як хоҳиши нек, бисёр бисёр мақсад як тавфиқи баланд. Ва ҳазрат дарҳол ноумедаш накарданд, гуфтанд ки Ибни Ҳумайд, ҳар гоҳе ки дуо кардӣ бугӯ ки Худовандо паноҳ талаб мекунам ба сӯи ту. Аз чӣ? Аз бадии гӯш паноҳ талаб мекунам, дуюм аз бадии чашм паноҳ талаб мекунам, аз бадии забон паноҳ талаб мекунам, чорум аз бадии қалб паноҳ талаб мекунам, аз бадии зино. Ибни Ҳумайд, бародари азиз, ин дуоро мақсад бояд дар ҳаёташ татбиқ кард. Ӯ доим ин дуоро мекард, вале ки ин ишора фақат ба Ибни Ҳумайд нест. Хуб, моҳо ҳам гӯем пайравои ҳамун Ибни Ҳумайд, моҳо ҳам дӯстдорои ҳамун Ибни Ҳумайд. Лекин аку алҳамдулиллоҳи раббил оламин ки имрӯз мо дастраси китобҳои зиёд ки ҳастем, вақте шарҳи ҳадиса мехонӣ дигар поён надора. Охе ин ҳадис маънош поён надорад. Мо як фақат ин қадар накунем ки ҳа ай бадии гӯш, ай бадии чашм, бадии забон, бадии дил ва аз зино. Агар бародарои азиз ҳамин неъмат дар мо ҷамъ шавад, ҳамин неъмат, ҳамин неъмати чӣ? Неъмати якумаш ҳар як узви мо нақши худша иҷро кунад. Хеле ки Қуръон мега аузу биллаҳи минаш шайтони раҷим инна самъа вал басара вал фуад куллу улаика кана анҳу масъул. Аллоҳ мега ки ҳар як аъзо, ҳар як узв, бигзор вай гӯш бошад, чашм бошад, даст бошад, шумо донед ки инҳо як масъулияте ба зимма доранд. Яъне инҳо ҳам ба худшон хӯрокаи махсус доранд. Яъне инҳо вақте ки аз ҳамун хӯроки худшон, аз ҳамун лозимае ки барои инҳо Худои меҳрубон муайян кардагиай, вақте инҳо мақсад мега бархурдор шаванд, бархурдор шаванд, тасаввур кун ки ту чӣ хел инсон бошӣ, хита тасаввур кун. Гӯши ту наҷоти айбадӣ дорад. Яъне Шайх Саъдӣ мегуфт гузаргоҳи Қуръону панд асту гӯш, ба буҳтону ботил шунидан накуш. Медонӣ бачам ки и як гузаргоҳай, ба и бояд чӣ бигзара? Мега Қуръон, ин панд, инҳо мега гузари и бояд ба дохили ҳаминҳо бигзарад. Ба ботилу буҳтон шунидан накуш. Ҳеҷ гоҳ ира намон ки ба и дарун ботилу буҳтон бигзарад. Қуръон мега валлазина ҳум ани лағви муъризун. Муъминҳое наҷот ёфтанд ки аз гӯш кардани беҳуда худшона эҳтиёт карданд. Бин, аз гӯш кардани беҳуда худшона эҳтиёт карданд. Худо мега ин муъминҳо наҷот ёфтанд. Шайх Саъдӣ мега бояд ба ин кадом корвон бигзара? Корвони Қуръон, корвони панд. Ба дохили бояд мега ҳамон корвони суханҳои нек бигзара. Намонем ки ин гӯшҳои шумо сухани беҳударо гӯш кунад. Намонем ки дар ин гӯшҳои шумо мақсад чизҳои ботил дохил шавад. Ака додарои азиз, шумо инҷа дар ман барои чӣ гуфтам ин шарҳи бепоён дорад. Ман аз шарҳҳои инома ва ҳадиса мехонам, бешарҳ намехонамаш. Вақте шарҳи ҳадиса мебинам, охи худо ин уламову донишмандора гӯрҳошона бигем пура ай чаманзор гулзор кна ё меҳнат кардан. Охи ҳамин хел меҳнате кардан ки ҳамун мега э инсон, агар ҳамин гӯши ту ба мувофиқи ҳамин ҳадис мувофиқ шавад, ту медонӣ чӣ хели одам мешавӣ. Оли бибин ҳамин барои чӣ мо ҳозир як ҳамин одами худмона як одами мукаммал, одами эмони қавӣ надорем, мукаммали инсони мисол бигем ҳамин тавр ба ҳамун авҷи инсоние ки дар корай ба ҳамун нарасидем, барое ки ҳамин узвҳоро бин ҳамун таъкидҳо қатъи мувофиқ накардистем. Дар ҳамин дохил чӣ хеле ки дар шикам паямбармон гуфт ҳазрати Саъд ибни Аби Ваққоса ки вақте ту бардошти даставу хоҳиш кардӣ, оли ҷамъ нокарда бихоҳӣ ки дуот қабул шавад, шикам ба тоза нигаҳ бидор. Бин лиқмаро ҳалол ки, оли даста поён накарда ҳамун хоҳишат иҷро мешавад. Лекин мо ҳозир ки гӯшҳо ки дигар гузаргоҳи ҳама бигем хара мегзара, говам мегзара, бигем дарандаам ҳамаш гузаштесай. Баъд дигар мо бояд дар кадом аҳвол бошем? Ё забони моро бин чӣ мега имрӯзо? Забономон чӣ мега? Ин сураи Мулка мехонем, Таборак бигем ку қул ҳува аллази аншаакум ва ҷаала лакум самъа вал абсора вал афъида қалилан мо ташкурун. Худованд оли аку и чизҳое ки агар мақсад инҷа гап ои сари оне ки мо ҳамаи чиза дар гӯшомон дар чашмомон дохил кардем, не, инҷада бо миннатмон мекунам ки ман ҳамин қадар неъматҳои гаронбаҳоро барои шумо додам. Ин чизҳоеро ки ман номша гирифтам аз ҳадис, ё неъматҳое ҳастанд бародарои азиз ки барои як мақсад чашма табобат кардан. Нафареро дидам ки рафт дар Ҳиндустон $5000 дода, чашма як чашмаша табобат кард. Фақат об шаман кард, об мерехт. $5000 дод ки ҳамин обчакиш бас шавад. Айҷа мепара Ҳиндустон, лекин Худованд би мега ман ҳамин қадар неъматҳои бебаҳо додум. Охирш да чӣ мега? Қалилан мо ташкурун. Лекин шумо носипосо кам ташаккур мекунед Худоро. Кам ташаккур мекунед. Шукргузорӣ ҳамина додарои ҷон, ҳар кадомон аз худмон мешава рӯзе ки мо ҳамин як бор гуфта бошем ки э Парвардигор, э шукри ту ки дута бино, ду чашми бином додай. Ман гарантия метавам ки аксари мардум ин гапа намега. Намега тақсир. Э Худои меҳрубон, ита гӯшакҳои шунаво дорам. Бин, Худои меҳрубон, и забони гӯё дорам. Охи инҳоро Аллоҳ мега дӯст медорам ки шукргузорим ку. Ҳамд бугӯ ки ман барои ту ин неъматҳоро додам. Охи оли сураи Наҳла бинен, сураи Замбур ояти 78. Худо мега аъузу биллаҳи минаш шайтони раҷим валлоҳу ахраҷакум мин бутуни уммаҳотикум ла таъламуна шайъа. Худо мега вақте ман шуморо э инсонҳо аз шиками модартон берун кардам, ла таъламуна шайъа, ҳеҷ чиро намедонистем. Ҳамин кӯдакакотон аз ба дунё меяд, унамро бубинед, чиро медонад? Барои ҳамин тафсири Рӯҳулбаён зери ҳамин оята нигаҳ кан, тафсири Рӯҳулбаёна мега чӯҷа аз тухм бурун ояд, рӯзӣ талабад. Одами бача надорад хираду ақлу тамиз. Мега медонӣ ки ай ту да як чӯҷа дарк дораву ту надорӣ. Чӯҷа мега тухм меброяд, мега ки нами ризқ рӯзӣ май, чинда хӯрдан мегира, ақлш мегира. Ту ба дунё меой, модар Ай заҳмата як чӣ мешавад, ки баъд ту пистонеро биқапину шир бихӯрӣ. Чанд қад заҳмат мекашад, ширин мекуна, дигар мекуна, ки ту даҳан тамони ҳамҷо даву шира бифаҳмӣ, ки ҳамин ҷай ҷои ман. Худованд аби валлоҳу ахраҷакум мин бутуни уммаҳотикум ла таъламуна шайъа. Иҷа як миннатмон гузошт Худованд. Дар давомаш мега ва ҷаъала лакуму самъа вал абсора вал афида лааллакум ташкурун. Унҷа қалилан мо ташкурунмон гуфт, бисёр мара кам шукргузорӣ мекунед. Инҷашта гуфт, ки ин узвҳоро ман ба шумо додуму шояд ки мара ташаккур кунед. Ин шояд яке мабодои мақсад ба ёдтон омадум, курнамакӣ накунед, мақсад ба ёдтон омадум, шукргузорӣ ма бикунед. Мо як дӯст дорем, бародари азиз, озирам ҳаётай. Вале гап дар сари дил рафт. Инҷа бин вал афида. Худованд бин қалбам мега. И бачаак дилакшта чӣ монд? Унам тари чӣ меган, як мемонанд ку? Клапан, клапан монд. Клапан монд ҷура. О, аки бинда неъмати илоҳиро бин. Ҳозир ҳамон клапана монда, духтуро гуфтанд, ки баланд наханд. Ин ҳозир ман агар баландам ки бихандам, механдам. О, клапане ки ай боло мондагиай, и клапан, ай клапан фарқ мекунад. Ҳозир ӯ баланд механда, ку ин яки як як кайфта баланд ханда. Нами рагои даст тарс тарс мекафа, хун меброяд. Нигаҳ кида, дӯсти мо ай, бародари мо ай. Нами як ягон вақт намефаҳм, фаромӯш мекунад. Ягон гап ҳида, яке ҳамин роҳат мекунад, ҳамин овозша баланд мекунад, ки ҳамин рагакош мекафа, рагои дасташ, пуштои дастам. Дил мақсад дигар чӣ надорад. Нормара наметавона қапида дигар. Дар ҳам хунако меброяд, бечора тез метарсабо. Бинед, да, бародарои азиз, чизҳоеро ки то мо набинем ба чашм, ба Худо, агар шумо хоҳем ки фаҳмед ба қадри ҳамин неъматҳое ки ҳадиса пайғамбар гуфт, як бор беморхона биред. Ман гоҳ-гоҳ медурам, ягон касоро як хабаргирӣ бирам, хеле мардум мешиносанд, медонанд. Дар рав ҳамин бемор бечора чӣ дорад? Мегӯям ҳамин ҳолат дорам. Ҳама ҳоҷи бобора гуфт ҷои мо бидрояд. Ҳоҷи бобора гуфт хай медурам. Чанд ҷош медурам. Ҳоли вора мебинӣ, ҳамун ҷа баъд инсон метавонад ки бигӯяд ки эй Худои меҳрубонӣ. Як тара мебинӣ, мисол бигем, даҳан каҷелай. Як тара мебинӣ, ду чишм тамоман тамаххам кардагӣ, дигар хай рафт аз ҳамун. Ягон оҳан зада, ягон шиша зада. Хай одамиш ҳаст ки дигар бечора мақсад ҳамун чизша гум кай, ҳамин нигаҳат мекунад, меиста. Ана ҳамун ҷада баъд инсон ба қадри ин неъматҳоеро ки Худо мо роз гуфтесай, э шояд ба ёдтон бизанам, э ба ҳамин неъматҳои додагим ташаккурм кунед. Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, Аллоҳи меҳрубонро бинем ки чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки ана, яъне таълим дод ки аз бадии гӯш, ай бадии чашм, забон, қалб, зино гуфт дуо кун. Гуфтем дар ин дорун ҳам шукргузорӣ бояд ба ҷо биёд, ҳам агар ба шарти дуои мо қабул шавад, ака дигар ӯ шахсията бигем як авлиёи замонае бирем зиёратшам ки кунем, дигар ҳақ дорем ки инсоне ки ай забонаш ҳарфи беҳуда наброяд, гӯшакош ҳамчунон, чашмош ҳеҷ кори норавову нодуруста набина, бинед, ва ҳеҷ гоҳ дар ҳаёт дастша дар даст як зани бегона натия. Охи ин одам дигар ҳақиқатан авлиёй, охи ин одам ҳақиқатан авлиёй. Вале ҳамин Имом Термизӣ як ҳадиса меорад, Суфён ибни Абдулло ривоятш мекунад ҳадиса. Мегӯяд ки ана гуфтум ки аз пайғамбар мегуфтум, гуфтум ҳаддисни биамрин аътасиму би. Аҷоиб саволо медоданд саҳобаҳое ки ола ки дар асри 21 набуданд, асри цивилизация набуд. Як савол аби паямбари нозанин чи حدثني بأمر أعتصم به, як суханем бугӯ ки, як далолатем бикӯ ки, як маслиҳатем бите ки ман ҳамура أعتصم به, ҳамура медоруму то замони ҷон дар бадан дорум, хоб бо ҳамин маслиҳати ту ҳаёт ма сипарӣ мекунам. Паямбар чиш гуфт? Паямбар чӣ гуфт? قل ربي الله ثم استقم. Гуфт: Суфён, мақсад майлаш бачам, гуфт: бугӯ тарбиятгари ман Аллоҳ аст, бугӯ холиқим Аллоҳ аст, бугӯ ки розиқим Аллоҳ аст, бугӯ ки ҳаёту мамотум Аллоҳ аст, бугӯ ҳамира. ثم استقم. Бин, ثم استقم яъне чӣ? Мо оятҳои Қуръон дорем ку: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقيم فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. И والله أعلم, и аз сураи Аҳқоф буд. Бо мо дар сураи Фусилат ҳам мақсад дорем ки تتنزل عليهم الملائكة, барои ҳамо одамое ки мақсад анамин истиқомати дар дин ка. Гу бачам, бугӯ холиқам Аллоҳ, ثم استقم, баъд истиқомат кун. Истиқомат яъне чӣ? Яъне ҳар чизе ки Аллоҳ тара гуфт наздик ша, наздик ша, аз ҳар чизе ки гуфт дур бош, дур бош. Гуфт: бачам, ҳанами қатӣ гуфт, ҳамира гуфт биқаб. Баъд гуфт Суфён: ака, охи и хел ҳолат ҳайдис наметӣ ку, охи и пайғамбари нозанина ёфтааст, охи дигар ура мепурсаш. Баъд гуфт ки: يا رسول الله، ما أخوف ما تخاف علي. Ҳазрат гуфт: ана як саволи дигар. Гуфт: марҳамат, бачам, чӣ савол дорӣ? Гуфт: дар ҳаққи мо умматот бештар аз чӣ метарсӣ? Савола бин, бародарои азиз, саволи ози асри 21-и мардуми мора биву саволи вора би. Ҳазрат: дар ҳаққи мо уммато бештар аз чӣ метарсӣ? Баъд мега: فأخذ بلسان نفسي فقال هذا. Мега, ҳазрат ба дастакошам та забон шуда берун гуфт: аз ҳамин даҳақтон метарсам. Бинем, бародари азиз, барои чӣ мегӯянд сари сурх сари сабза хурд? Мақсад ки агар ҳамира дар ҷои асосиш истифода набарӣ, бача, ту бо ҳамин сарнагуни дар ҷаҳаннам меравӣ. Лекин агар ҳамира ту риоя кунӣ, гу бача, бибин, ман аз ҳамин даҳақтон метарсам. Ҳазрат аби чӣ қадар мора як ҳатто як масъалада гарантия монда хича гуфтааст: من يضمن لي ما بين لحيي وما بين رجلي أضمن له الجنة. Хича гарантия монда. Ҳазрат моро чӣ қадр таъкид мекунӣ, ай муҳаббат шай ба Худо, ба хотири дастгирӣ шай. Чимон мега? Мега: агар шумо умматои ман, агар шумо чӣ гунае ки ман мақсад ина хидмат зомин дар мисол эълон мекунам, ту ҳам зомин ша ки ҳамин забонта ягон дар роҳи беҳудаву кори беҳуда сарф намекунӣ, як, ду, то замони вафотат зино намекунӣ, ҳамин чиза дар ман зомин ша, на ку أضمن له الجنة. Ман ҳамин қа мартабаву қадре пеши Худо дорам ки даста бигирам, дохили ҷаннатат кунам. Барои ҳамин, бародарои азиз ва гиромӣ, ин неъматҳоро агар мо ҳақиқатан, бародари азиз, вале як андеша кунем, агар ҳамин ҳама узвҳое ки аз мо ҳаст, агар дар ҷои худаш сар шава, ба номи Худои меҳрубон қасам, аз мода одами солеҳ, аз мода одами пок, аз мода одами беҳтарин дигар шояд дар рӯи замин дигар одаме набошад. Ягона чизе ки ҳамин наёхӣ. Барои ҳамин Шайх Саъдӣ чӣ мегуфт? Мегуфт: агар ин дарандахӯӣ зи табиатат бимирад, ҳамин дарандахӯия. Анами ахлоқҳои бадмон, забонҳои бадмон, қалбҳои пур аз ҳасаду бухлмон, ҳамиёро дарандахӯӣ мегӯянд. Агар ин дарандахӯӣ зи табиатат бимирад, ҳама умр зинда бошӣ бо равони одамият. Анамиҷо одамат мегӯянд тура. Анамиҷо баъд мо ҳамун мартабаву мақоме ки валақад каррамна бани одама, Худо мегӯяд мо фарзанди одама бисёр мақсад мақому мартабаву манзалат додем, анаму мақомда анамиҷо баъд мерасем. Лекин ба ин хислатҳо бародаро, ба ин рафторҳомо, ба ин аъло доноҳое ки хаяк ҳамин қай ки умед дорем, ҳамин қай ки як такя дорем. Ва ило гуфти ҳам мардуми Эрон ки бисёр шармандаем, ба ин кирдорҳомо ба Худо бисёр хиҷолат даем, ки гуфти ҳамун Суфиалаёр банда будӣ, вале зиномардӣ бандагиро ба ҷо наовардӣ. Бо кадомин амал, кадомин ҳол меравӣ назди Ҳазрати Мутаол. Ҳамин қай ки мега э номард, мега банда будӣ, ҳамин банда номат банда буд, не ки ай номардӣ ту бандагиро накардӣ. Ака ба кадом аҳволи ту мақсад пеши Аллоҳи меҳрубон дар ҳисобот рост мешавӣ? Ту ҳисобот метӣ коқӣ? Бар ҳамин бародарони азиз ва гиромӣ, моҳо бояд ин дуое ки ҳазрат карданд, аз ин шарре ки дар ҳаминҳо ҳаст, мо ҳамеша бояд ки паноҳ талаб кунем. Бояд инҳоро мақсад дар ҷои худаш. Зеро бибинед, вале ҳадис дорем аз пайғамбар мега иза асбаҳа ибну одам фа иннал аъзоа куллаҳа тукаффиру лисон тақул иттақиллаҳа фино фа ин истақамта истақамно ва ин иваҷаҷта иваҷаҷно. Ҳазрат Абӣ чӣ хел аҷоиб як лаҳзаро барои мо ҳикоя мекунад. Мега вақте шумо саҳар аз хоб бедор мешед, шумо медонед ки ҳамаи узвҳои шумо назди забонда хоб сари таъзим задагианд. Барои чӣ? Мегӯянд ки иттақиллаҳа фина, дар ҳаққи ҳамаи мо аз Худо битарс. Фа ин истақамта истақамно, агар ту э забон рост бирай, мо ҳам рост мерем. Ва ин иваҷаҷта иваҷаҷно, ту каҷ бирай, мо ҳам каҷ мерем. Зораш мекунанд, хоҳишаш мекунанд. Барои ҳамин бародарони азиз ва гиромӣ, ҳар як неъмате ки Аллоҳ дар мо додааст, инҳоро бародаро мо бояд чӣ кор кунем? Инҳоро ба қадрш бирасем, зеро ки ҳамин ояте ки дар сураи Ёсин ал-явма нахтиму ала афвоҳиҳим ва тукаллимуна айдиҳим ва ташҳаду арҷулуҳум бима кану яксибун. Ин аъзоҳо рӯзи қиёмат ҳама шоҳид мешаванд, гап мезананд. Шоҳидои мо ҳаминоанд. Бинед, замин шоҳид, замин шоҳид. Сураи Зилзила да мега ку ана мега явма тухаддису явма изин тухаддису ахбараҳа бианна раббака авҳа лаҳа. Ҳамин замин гап мезада, ваҳиш мекард Худо ки гап зад. Чӣ диди ами одам? Ҳамаша бугӯ. Замин шоҳид бародари азиз. Ҳамчунон ду та малоике ки ҳамроҳ монанд, малоикаҳо шоҳид, узвҳо гап мезананд. Ин шоҳидоро бин. Тамом дигар мақсад чизе ки ҳаст ҳамаш дигар аён мешавад. Худо кунад ки ин шоҳидҳо дар ӯ рӯз шаҳодати нек бутанд бародаро, шаҳодатҳои хуб мо бутанд, то ҳам мақсад пеши Парвардигор мо гардамо баланд ва ҳам мақсад чи дар мобадаш роҳату маишату кайфияту ҳамаш баъди ин иншоаллоҳ барои банда муҳайё мешавад. Аллоҳ тавфиқ мумта, Худои меҳрубон майлу муҳаббати ихлосмона бо ба дини Худо зиёд кунад, бо эҳсонҳову хайрҳоро Худои меҳрубон қабул кунад. Он чизеро ки гуфтем, Худои меҳрубон тавфиқи пойбанду Амал карданша бар якояки мо шумо Аллоҳи меҳрубон насиб кунад. Амин я раббал оламин. Бародарои азиз ва гиромӣ, бисёри бародаро аз мо аз дохилу аз хориҷам пурсидистанд, ки ҳамин шабакаи аслии шумо кадом аст, то мақсад мо аз ҳамун истифода барем. Ман ба ҳамаи шумо эълон мекунам, ки ҳамун шабакаи аслии мо ё саҳифаи аслии мо ҳамин Нур ТВ ҳаст. Шумо бо ҳамин ҳарфҳои русии худмон Нур ТВ бинависен дар Ютуб, ҳамин саҳифа дар Ютуб ҳаст. Иншоалло, шумо аз ҳамин ҷа барномаҳои, бигем, ҳамун аслии моро дар меёбем ва ҳар моҳе ман ҳаракат мекунам, то 3-4 барномаи саволу ҷавоб ё ягон мавзӯеро дар ҳамин мақсад Нур ТВ дохил кунам ва иншоалло шумо аз ин истифода баред. Худованд шуморо хайри дунёву охират насиб гардон.